Мана пайғамбар гуфтанд, якум касе ки дар лаънати Худо гирифтор аст, ана ҳамон касе аст, ки дар дунё бачабозӣ мекунад, ки бо ин ваъидҳое ки алҳол гуфтам, онҳо гирифтор мешаванд. Ва дуввумаш ки аст? Дуввумша пайғамбари Худо гуфтанд: ва нокиҳу бияди, касе ки бо дасти худаш худша ҳаром мекунад. Инҳо ҳам гуфтанд, дар лаънати Худо гирифтор ҳастанд ва рӯзи қиёмат аз азоби Худо халос нестанд. Ҳатто Расули Акрам, ки дар ҳамин Шамсиддини Заҳабира боби лавота гуфтагӣ як бобе дорад дар ҳамин китобаш, мегӯяд, касоне ки бо дасти худ дар дунё худшона ҳаром мекунанд, инҳо рӯзи қиёмат дастҳошон ҳомиладор мешавад, мисли зане ки ҳомиладор мешавад, дастҳои инҳо ҳомиладор мешаванд ва мардум мефаҳманд, ки инҳо дар дунё ҷавонҳое будаянд, ки бо дасти худ худшона ҳаром мекардаянд. Инҳо дар майдони қиёмат шарманда мешаванд. Расули Акрам мегӯяд, кадом ҷавоне ки ё маъшара шабоб ман истатоа минкум боата фалятазавваҷ, кадом э ҷавоне ки кадомит қудрат дорем, пайғамбар гуфтанд, шумо зан гиред, фаиннаҳу аҳсану лилбасари ағаззу лилбасари ва аҳсану лилфаҷри, зеро ки номуси шуморо ин зандории шумо чашми шуморо, номуси шуморо муҳофизат мекунад. Ва ман лам ястатиъ, пайғамбар гуфт, кадом ҷавоне ки агар қуввати зан гирифтан надорад, фаалайҳи бисавм фаиннаҳу лаҳу виҷоун. Инро Бухорӣ ривоят кардааст. Пайғамбар гуфтанд, ки модоми ҷавоне ки қуввати зан гирифтан надорад, бо дасти худаш худашро ҳаром накунад, балки вай рӯза гирад, гуфтанд пайғамбар. Зеро рӯза, гуфтанд, вайро шаҳваташро мешиканад, шаҳваташро нобуд мекунад. Ин аст тавсияи пайғамбари Худо барои мо ва шумо.